мақомоти милитсияи ноҳияи Масчоҳ низ аз содиршавии ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ хабар медиҳад. Ноболиғи 15 сола сокини шаҳраки Бӯстони ноҳияи Масчоҳ нерӯи наврасии худро нисбати мӯйсафеди 71-солаи дар ҳолати оҷизӣ қарор дошта нишон дода ӯро латукуб менамояд. оқибати ин мушзури нороҳаткунанда аст, зеро ҷабрида аз ҷароҳати бардоштааш дар беморхона ба ҳалокат мерасад. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Масчоҳ нисбати навраси 15-сола Саҷҷод Ҳоҷиев, ки истиқоматкунандаи ҳамин ноҳия мебошад, барои содир намудани ҷинояти дар моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда қасдан расонидани зарари вазнӣ ба саломатии парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. гумонбар шудааст санаи 3 ноябр тахминан соатҳои 18:30 дар назди бинои рақами 11 кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳраки Бӯстони ноҳияи Масчоҳ бо шаҳрванд Исман Абдулин, соли таваллудаш 1950, сокини шаҳраки Бӯстон, ки дар ҳолати мастӣ қарор дошт, вохӯрда дар заминаи муноқишаи ба миён омада бо мақсади қасдан расонидани зарари вазнӣ ба саломатӣ ӯро латукуб намуда аз пой афтонидааст. оқибати ин мушзурӣ нороҳаткунанда аст, зеро мӯйсафеди оҷизӣ дар ҳолати майзадагӣ қарор дошта аз ҷароҳати бардоштааш баъди як рӯзи ҳодиса дар беморхона ба ҳалокат мерасад. гумонбар шуда дар рафти тафтишоти пешакӣ изҳор доштааст, ки ҳақорату даштноми мӯйсафед боиси иқдоми ҷиноятӣ аз ҷониби ӯ шудааст. албатта чунин хулосабарории нодуруст ва муносибати бераҳмона, ки сабаби марги инсон гашт, таассуроташ аз ҳақорату даштном бадтар аст, зеро инсонеро аз ҳаёт маҳрум ва сарнавишти наврасеро доғдор сохт.